Агар кадомиш мисол хоҳиш дорам, ман кӯмаки худша расонам, фарзандои майдама бигирам, бурам Тоҷикистон. Реҷа фарзандош ҳаст, ая? Бале. Чанд фарзанд чизо кунед? Сета. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ассалому алайкум ба кулли мардуми муҳоҷир, ба кулли мардуми мусалмон, ба модарои азиз, хоҳарои азиз. Худованд ба ин модар аввали аввал сабр бида, ба фарзандаш. Модаре ки дар бари ман мекунем, бародарои азиз, шавҳараш аз дунё гузашта, Худованд шоистаи ҷаннат бигардонаша. Морга медонед, хайр, морги мақсад ҳамин шаҳри Москваи. Бародарои азиз, касое ки мақсад кӯмак кардан мехоҳед, нами картаи модара ҳамҷа мемонем. Мақсади модар назар омадем ҳамиҷа, ина иншолло ки уже моргша иншолло қариб қариб уже ҳалш кардем. Иншолло мақсад гап задем, иши кардем, ҳала иншолло ак рӯзи душанбе дига намешавад, дар рӯзи душанбе роиш мекунад. Чанд қа метавонем ба хотири Аллоҳ, бародарои азиз, дастгирӣ кунем, чанд қай аст. Модарҷон, ягон сухан гуфтани ҳасти шумо ба бародаро? Модарҷон, дига накунем, иншолло ки ҳамаш хуб мешавад. Хайр, насибу тақдиртон ҳамин хел будааст. Агар кадомиш мисол хоҳиш дорам, ман кӯмаки худша расонам, фарзандои майдама бигирам, бурам Тоҷикистон. Реҷа фарзандош ҳаст, ая? Бале. Чанд фарзанд чизо кунед? Сета. Се фарзанд. Бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ уже аллакай морга ҳал кардам. Иншолло ки ҳар морга мақсад гап задем, мақсад барои хотире ки роӣ кардани ҳамин фарзандош, модарам мақсад бояд Тоҷикистон барем, бахайр маҳракат як чӣ дорад хос. Ба хотири Аллоҳ, бародаро, ҳамин модара кӯмак нема, карташа мемонам, номерои телефонша мемонам. Дар ҷо иҷа Подольск тарафи Люберцы. Не, не, ҷои Люберцы, Люберцы. Люберцы, тарафи Люберцы. Бародарои азиз, ана ҳамин Люберцы морге ки агар касе ки дар ёд дошта бошед, Стёпара ай ҳамин морг рӯй карда будем. Касе ки дар ёд дошта, ай ҳамин морг рӯй карда будем, омада будем. Ба он хотир, ба хотири Аллоҳ, ба хотири ҳамин модаре ки оби чашм шабне хос, ба хотири Аллоҳ, бародаро, дастгирӣ кунед. Худованд ёру мададгоратон бошад, Худованд ҳаматонро ҳоҷӣ бигардонад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.